дуруд бинандаҳои азизу арҷманд, ҳаводорони ҳамешагии футболи тоҷик. Инак бозиҳои мавқуфмондаи даври 23-ми чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи олӣ ҳам ба анҷом расид ва мо имрӯз дар барномаи 90 дақиқа роҷеъ ба ин рақобатҳо ҳамроҳ бо ҳамкорнамон Парвизи Маҳмадамин ва Иномиддин Аҳмадзод суҳбати анҷом медиҳем. Ёдовар мешавем ки бозиҳо дар миёнаи ҳафта баргузор шуданд ва бо сабаби он ки тими миллии олимпии кишвар дар бозиҳои интихоби ҷоми Осиё 2022 ширкат дошт, ин бозиҳо ба мавқуф гузошта шуда буданд. Хуб, биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба натиҷаи рақобатҳое ки ин ҳафта баргузор шуд. 5 вохӯрӣ дар як вақту соат доир шуданд. Истаравшан дар майдони худ бо як голи Илҳом Бародов бар Равшан пирӯзӣ ба даст овард. Хуҷанд бо ҳисоби 2-1 Хатлонро шикаст дод. Душанбе дар майдони худ аз Файзкан шикаст худ. Эсхата бо ҳисоби 0-3 аз Истиқлол мағлуб шуд ва клуби марказӣ варзиш Артиш бошад бо ҳисоби 2-0 бар Кӯктош дастболо шуд. Дар барномаи гузашта коршиноси футбол, коршиноси ҳамешагии барномаи мо Субҳон Хоҷамов гуфтанд ки бозии марказии даври 23 ин рақобати Душанбе ва Файзканд буд. Ба назари шумо натиҷаи ғайриинтизор бароятон дар даври 23 кадом бозӣ буд? فکر دارم نتیجه غیر انتظار با قید گرفته نشد در بازی دوری مذکور، با اون خاطر که از همه این بازی که صورت گرفت میبینیم بر علا برتری یکی از دسته ها البته در قیاس با تیم دیگر احساس میشود و برای فایزکند پیروزی از اون خاطر مهم بود که آنها بهر بقای خود در چمپیونات مبارزه را ادامه داده بودند و محض در همین رقابت بین خودی بر مقابل دسته دیگری در همین حالت قرار داشته این غلبه امکانیت داد که موقعشون رو بهتر کنند. واقعا این فکر با اون خاطر گفته شده است که دسته های دوشنبه و فایزکند هر دو برای باقی ماندن در لیگ اولی مبارزه برده ایستادند و چگونه که همین بازی نشان داد دسته فایزکند بیشتر آماده است تا اینکه مبارزه برد برای باقی ماندن در این مسابقه و الان می‌بینیم که از ساختمان جدول این دسته با غلبه‌ای که خیلی مشکل به دست آمد برای شاگردان طاهرجان مومنوف از تخمین جدول رها شدند. بله، خب اطراف این بازی بعداً گفتم میگذاریم اینومدین چون که شما شاهد همین رقابت بودید در ورزشگاه و این بازی رو شاهد کردید و بیاید شرح و توضیح رو از دیداری دسته‌های استرافشان و روشن آغاز میکنیم. دو تیم سرمخلص‌ترین مملکت و یک بازی بسیار هم جالب و دیدنی، اما حضور دسته روشن در شمال کشور هنوز هم ادامه دارد چون که هفته گذشته آنها در مقابل خوجند در دایره جام تاجیکستان بازی کردند. اینک با استرافشان و باز هفته آینده با اسخات بازی میکنند. خب زمانی که با تیم خوجان بازی کرد روشن، کارشناسان هم بر آن عقیده بودند که محض دروزی راه و همچنین در حالت خوبی جسمانی نبودن بازیکنان روشن باعث به باخت آنها شد. این دفعه چی؟ قبلا با چند از مربیان صحبت کرده بودیم در مورد همون تنافسی که تقریبا یک ماه ادامه یافت و اکثر آنها اشاره میکردند که این چیز تا جای تاثیر خود را میگذارد با اون خاطر که مدت طولانی از رقابت‌های به واسطه دور بودن فوتبالبازان خانه‌ها احساس کرده میشود و در این بازی باید این عامل نه بلکه به واسطه عزم و خواهش و اراده زیادی استرافشان رو بهر پیروزی مخصوص اشاره کنیم با اون خاطر که آنها حالا برای جای سوم امید دارند و مبارزه را ادامه داده ایستادند. این شب روز ما میدونیم که روشن بعد از برگشتش به لیگ عالی حالا هم با اون سطحی که مخلصان از این دسته طلب دارند برآمده است. از این خاطر در این بازی هم ما دیدیم که استرافشان افضلیت داشت و آنها توانستند غلبه را صاحب شوند. بله، خب استرافشان تا کجا میتواند برای زینه سوم که هدف اساسی آنها است و راحت به جام کنفدراسیون فوتبال آسیا موفق شوند، چه مشکلی ها است برای استرافشان این زمان که با تفاوت 4 امتیاز از ارتش قفا میایستد؟ وقتی که درباره دسته استرافشان حرف میزنیم همون برنامه پیش از موسمی با الهام باروتوف پیش نظر میآید که او بیشتر اندیشه‌های خود رو راجع به اینکه دسته استرافشان این موسم برای رفتن به جام کنفدراسیون یعنی که آماده کرده است و از روی همین نقشه ها کار میکنند. اما در جریان موسم چگونه که به ما معلوم شد بعضی از مشکلی ها و نه اونقدر معامله خوب در داخل دسته استرافشان بود و فوتبالبازان تو جای نوروزی بودند، حتی سرمربی عوض شد و این همه عامل سبب گردیدند و تاثیر خود را رساندند به این دسته که با اون هدفهای خود نویل نگردد و این حال یک از دسته‌ای است که موقع خود را با کلوب مرکزی ورزش ارتش داد توفیق و باز عامل اساسی دیگری استرافشان اون بود است که زمانی که در این دسته یک گویم که نوفهمی به میان آمد فوتبالبازان به گروه ها تقسیم شدند و این باعث شد که دسته در بازی های ناقدر مشکل امتیاز از دست و این یکی از ضربه سخت بد بود برای دسته استرافشان و اینجا اکنون دو هدف پیش استرافشان است، هم
унвони беҳтарин бозингару дигарбора футболбози ин даста бояд соҳиб шавад ва ҳам муборизаро дар се бозии баъдӣ идома бидиҳад аста то ин ки дар зинаи сеюм қарор бале аммо Илҳом Баротов он бозие ки соли гузашта буд онро бале ба ҳар ҳол дар қатори нишонзанҳои беҳтарин ҳаст соло бале мутаассифона дар чемпионати мо ҳамин гуна аст ки нишонзани беҳтарин кишида ҳатман бояд бозингари беҳтарин шуд аслан ин набояд ба ҳамин гуна бошад ва як чизи дигар воқеан ман ҳамин чизро мушкил аст дарк карданам ба чӣ хотир ба он хотире ки дар назди футболбозон аз ҳама муҳимтар натиҷа меистад фарқ надорад ки онҳо бо мураббӣ норозӣ ҳастанд аз тактикаи мегузоштаи ӯ аз машқҳои медодаи ӯ ё ин ки аз ҳамдастаҳои худ онҳо бояд ба майдон барои натиҷа бароянд мутаассифона на танҳо дар Истарафшан балки дар дигар дастаҳо ҳам ҳамин мушкилиро дидем ва ин чиз бояд набошад онҳо вақте ба майдон мебаранд ҳама мушкилиҳои дигар аз ҷумла ҳамон напардохтани гӯем ҳатто музди маош бояд берун аз он боқӣ монанд вақте ки ба майдон мебаранд барои натиҷа бозӣ кунанд ва он суханҳои чизҳои дигаре ки гуфта мешавад албатта таъсирашро мо медонем ки ҳаст мо дар ҷомеа зиндагӣ карда истодем ки хеле хуб мефаҳмем ин чизро аз сӯи худи футболбозон ҳам аммо бояд вақте ба майдон мебароянд ин омилҳо бояд таъсирашро ба бозии онҳо нарасонанд бале воқеан ҳам ва агар мо қиёс кунем ба солҳои пеш ки чемпионати Тоҷикистон дар кадом давраҳо баргузор мешуд ва ҳатто бозингарон фикри маблағро ҳам дар майдон намекарданд ва барои натиҷа талош мекарданд ин чизҳо аз байн рафтааст мутаассифона ҳамин ҳоло ва дар бисёри дастаҳо ҳамин гуна ҳолат аст агар ба онҳо музди маош надиҳанд ё чанд моҳ қарздор ҳастанд дастаҳо онҳо аз таҳти ил бозӣ намекунанд ва ин ба натиҷаҳои даста таъсири манфӣ мерасонад хуб дар умум Истарафшан хоҳиши хеле ҳам зиёд дорад барои гирифтани зинаи сеюм ангезаи сармураббӣ хеле зиёд аст чун мо медонем ки ин охирин фаъолияти мураббигии Маҳмадҷон Ҳабибуллоев аст ба симати сармураббӣ дастаи Истарафшан умуман шояд дар футболи Тоҷикистон гуфта мешавад ки Маҳмадҷон Ҳабибуллоев албатта дар ин мавсим яъне дар соли 2021 ба карьераи мураббигии худ анҷом мебахшад то кадом андоза мураббӣ метавонад муваффақ шуда ҳарчанд дар даври оянда артиш дар сафар бозӣ дорад Истарафшан ҳам дар сафар муқобилаи Исхата вале бозии даври 27 дар майдони Истарафшан аст Истарафшан клуби марказии варзиши артиш ва медонед инҷо ман ростӣ фикр намекунам ки тими Истарафшан муваффақ шавад барои ин корро кардан чунки клуби марказии варзиши артиш айни ҳол дар беҳтарин ҳолати худ қарор дорад ва ин даста бо сармураббии худ корҳоеро кард ки касе интизор набуд ва ман фикр мекунам ки маҳз клуби марказии варзиши артиш дастае мешавад ки медалҳои биринҷии чемпионатро ба даст меорад аммо барои муваффақияти дастаи артиш ҳамин ҳоло ман фикр мекунам чанд мураббӣ нақш доранд масалан барои ҷамъ кардани футболбозоне ки ҳоло ҳаст мо метавонем нақши Алёрашон Мамадовро бидиҳем аммо дар ҳамоҳангсозӣ ва барномарезӣ Амин Субҳонӣ ҳам бисёр нақши калидӣ дорад ва дар ин маврид ҳатто медонед дар ҳамон даври 27 ғалабаи эҳтимолии Истарафшан дар хонаи худаш бар муқобили клуби марказии варзиши артиш ҳам шояд кӯмак накунад чун то он бозӣ эҳтимол аст тақдири ҷои сеюмам ҳал шавад ба он хотире ки даври 27 даври охирин аст ва то он муддат агар ду бозии дигари худро пай дар ҳам дастаи пойтахт бо ғалаба ҷамъбаст кунад артишиҳо ҷои сеюмро аз они худ мекунад бале хуб дар мавриди дидори Истарафшан ва Равшан зиёд гуфтем ва биёед гӯш меандозем ба андешаи сармураббии дастаи Истарафшан Маҳмадҷон Ҳабибуллоев пеш аз ҳама мехостам ки кулли мухлисони дастаро бо ин ғалаба табрик кунам албатта дар 4 бозӣ ки боқӣ мондааст албатта фақат барои мо ғолибият дар кор аст дар бораи бозӣ ҳаминро гуфтаниам ки албатта бозӣ аз аввалш то ахириш бозӣ ҷолиб шуд ва умуман нақшҳое ки мо дар бозӣ доштем бозингарон иҷро карданд ва албатта ҳарифи мо ҳам яке аз ҳарифҳои пурқувват аз дастаи Равшан ки дар бозиҳои Африка баромад кардааст ва бори дигар чи тамоми мухлисон ва бозингаронро бо ин ғалаба табрик мекунам хуб дастаи Хуҷанд ниҳоят зинаи дуюм ки яке аз ҳадафҳои асосии дастаи Хуҷанд дар ҳар мавсими чемпионат аст ба даст овард ин ҳам баъд аз ғалаба бар бошгоҳи Хатлон бо ҳисоби 2-1 Хуҷанд барои ман натиҷаҳояш воқеан ҳам ғайр интизор ҳастанд ҳама сола барои ин даста чизе намерасад барои унвони чемпионӣ ба андешаи шумо чи аст ин масалан ҳоло дар худи саҳифаҳои расмии бошгоҳи футболи Хуҷанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳама ҷо мегӯянд Хуҷанд пешакӣ аллакай зинаи дуюмро ишғол кард оё ин ягон ҳадафи калонтар аст барои дастаи Хуҷанд ба назари шумо
нерӯстӣ вақте ки мавсим ҳанӯз 5-6 даври яъне ки мавсим пушти сар шуда буд, аллакай баъзе бозиҳои на он қадар муҳим буданд, яъне бозиҳои на он қадар мушкил аниқтараш барои дастаи хуҷанд, ки ин даста ба осонӣ имтиёз аз даст медод. Ва яке аз омилҳои асосие ки даста дар хотимаи мавсим наметавонад бо тими Истиқлол рақобатпазир бошад барои ба даст овардани унвони чемпионӣ, маҳз ҳамин аст ки шояд аз хунукназарӣ бошад, шояд аз кадом як омилҳои дигар ки дар бозӣ бо дастаҳои нисбатан заиф имтиёз аз даст медиҳад ин даста ва дар охир меояду ҳаминтар дасти холӣ мемонад. Вазинаи дуюм ҳам албатта қаноат мекунад. аслан ин нуктаро ҳам бояд бигӯем ки солҳои пеш ба хуҷанд ҳам муяссар намешуд доимо ҷои дуюмро ишғол кунанд. Инам натиҷаи бад нест дар маҷмӯъ бигирем, вале агар хуҷанд хоҳад ки қадами навбатии устуворро гузораду бо Истиқлол баробар барои қаҳрамонӣ мубориза барад, онҳо бояд ҳамон стратегияи фаъолияти худро барои танҳо як мавсим неву барои муддати тӯлонӣ таҳриррезӣ кунанд. Ба он хотире ки ҳар сол 4-5 футболбози нав оварда ба ҷои футболбозони пешин легионерҳоро мақсад дар назар дорам гузоштан, то он даме ки бо онҳо мутобиқ мешаванд, як бозӣ ҳамоҳанг пайдо мекунанд, боз дар мавсими баъдӣ мебинед ки нафарони нав омаданд. Яъне роҳи ташаккули ояндаи худро онҳо дуруст бояд барномарезӣ карда бошанд. Ман умедвор ҳастам ки мудирияти хуб дар ин бошгоҳ фаъолият мекунад, аммо аз чӣ бошад ки ҳамин камбудиҳо ҳастанд ва ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки баъдан дар рафти бозиҳои бисёр ҳассос ва муҳим, барои мисол ҳамин мавсим бозие ки бо Равшан онҳо доштанд дар сафар имкони хуб буд то ғалаба ба даст оранд, ҳатто дар ҷарёни бозӣ пешсаф буданд, аммо дар охир мағлуб мешаванд. ё ин ки бозиҳое ки бо Истиқлол аст, то онҳо имтиёз гирифтанро аз Истиқлол наомӯзанд ва гӯем махсусан барои пирӯзӣ дар баробари Истиқлол мубориза набаранд, дар пойгаи қаҳрамонӣ онҳо муваффақ намешаванд. Ба он хотире ки мо медонем ки қудрати Истиқлол дар қиёс бо дигар дастаҳо зиёд аст. Онҳо ҳамаи дастаҳои дигарро ҳам ҳатто мағлуб кунанд ва Истиқлолро шикаст дода натавонанд, дар роҳи пойгаи қаҳрамонӣ ноком мешаванд. Ва албатта ҳамон имтиёз аз даст гирифтан аз дастаи Истиқлол замоне ки Левченко дар Хуҷанд буд, мо дида будем ҳам дар бозиҳои чемпионат ва ҳам дар ҷоми Африка. Ва ҳамон як мавсим агар хотиратон бошад пойгаи қаҳрамонӣ то ба даврҳои охир тақрибан баробар сурат гирифт ва дар бозие ки дар душанбе сурат гирифт байни Истиқлол ва Хуҷанд тақдири қаҳрамонӣ ҳал шуд ва онҷо як голи Истиқлол ғалабаро ба фоидаи онҳо кард ва баъдан дидем ки ду даври дигар мондан онҳо баъдан дар охир албатта қаҳрамон шуданд. Бале. Хуб дар ин бозӣ барои муваффақияти дастаи Хуҷанд Артем Сердюк ва Алишер Баротов гол заданд. Аз ҳама ҷолибаш он буд ки дастпарвари бошгоҳи футболи Хатном ғалабаи Хуҷандро дар ҳамин рақобат таъмин кард. Ин ҳам Алишер Баротов аст ки вақтҳои охир бештар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон меояд, вале бо рафтани чанде аз футболбозони асосӣ дар хатти дифои дастаи Хуҷанд ӯ мавқеашро дар ҳайати асосӣ мустаҳкам нигоҳ дошт. Хуб, акнун бевосита мегузарем ба ҳамон дидори марказӣ ба истилоҳ даври 23-ум рақобати Душанбе ва Файзканд, ду дастае ки барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ барои мавсими соли 2022 мубориза бурданд. Хуб, ба андешаи сармураббии дастаи Файзканд давоми 90 дақиқаи бозӣ Файзканд бартарӣ дошт ва имкониятҳои зиёд ба миён овард. Ва онҷо ҳам шумо мусоҳиба анҷом додед бо сармураббии даста. Ӯ воқеан ҳам қайд кард ки мушкилиҳо дар даста зиёд ҳастанд, махсусан дар истифода набурдани имкониятҳои голзанӣ. Хуб, аҳволи Душанбе ки ҳамин ҳоло қариб нисфи дастаро бозигарон тарк карданд ва ба ҳар куҷое рафтанд, чӣ гуна ҳаст? Бозиаш ман фикр мекунам он қадар қобили таваҷҷӯҳ ҳам нест. воқеан дар ин бозӣ чӣ гунае ки худи сармураббӣ ишора кард, дастаи асосан Файзканд имкониятҳои бешумори голзанӣ доштанд, бигӯем хато намекунем, албатта ин каме муҳобот мешавад, аммо дастаи Душанбе ҳам як ё ду ҳолати хуби голзанӣ дошт ва ҳатто лаҳзае буд ки Шаҳир Нуров қариб буд худаш бо тӯб якҷо ба дарвоза ворид мешуд, аммо натавонист гол зада. Хуб, инҷо бозии бисёр заифи дастаи Душанберо бояд қайд кунем, пеш аз он ки дар бораи ғалабаи Файзканд ҳарф мезанем. Ин даста аз як тараф бозигаронашро аз даст дода истодааст, аз тарафи дигар як сармураббӣ бо таҷриба надорад, аслан бигӯем бемураббӣ кор карда истоданд, ҳам хато намешавад ин чиз. Ин ҳама сабаб аст ки даста фикр мекунам чемпионатро тарк хоҳад кард. Аммо мураббии тими мазкур ишора кард ки мо ҳанӯз умед дорем ва дар даврҳои баъдӣ мубориза мебарем, вале ҳар кас фикри худро дорад ва ҳарфи худро хоҳад гуфт.
аммо ман фикр мекунам ки дастаи душанбе бо ин ҳоле ки дорад аслан арзандаи мавсими оянда дар лигаи олӣ будан нест ва шояд ки дастаҳои дигар ҷои рӯи ваз кунанд. вале дар бораи файзканд бояд гуфт ки мушкилии истифода накардани имкониятҳо ин аслан як дар дастаи файзканд дида намешавад. дар кулли футболи тоҷик ин чиз ҳаст. ҳатто дар тими мунтахаб мо ҳамеша танқид мекунем меоем ки эрод мегирем ки ҳамин ҳолат аст. вале ба ҳар ҳол дар ин бозӣ шогирдони Тоҳир Муъминов бо як голи дифоъгар тавонистанд ғалаба ба даст биёранд ва заминаи боқӣ монданро аллакай каме ҳам бошад омода карданд ва фароҳам карданд. خب سه بازی دیگر هست برای فایسکند. خب موسم گذشته ما دیدیم که هر دو دسته بعد از دیبیوت خود در لیگ اولی باقی موندن در لیگ اولی، ولی امسال هر دو دسته برای نجات یافتن مبارزه دارند. با اندیشه شما ارزنده است فایسکند برای باقی موندن در لیگ اولی و هنرنمایی در سال آینده، چون ما می‌بینیم که وقتی آخر حالت مالیوی تیم به نهایت نگران کننده است. албатта дар дастаҳои лигаи олӣ ҳамин мушкили доимо эҳсос карда мешавад ва мутаассифона то баъзе вақт дар бошгоҳи нисбатан пурқувваттар аз файзканд ҳам ҳамин гуна вазъро мо мебинем. аммо барои ман аз ҳама асрори асосии дастаи файзканд ин аст ки ҳамин ду мавсиме ки онҳо дар лигаи олӣ иштирок карда истоданд, ҳам мавсими 2020 ва ҳам 2021, оғози мавсим аз ҷониби онҳо беҳтарин аст. ман намедонам ҳатто як муддат садрнишини ҷадвали мусобиқа мешаванд. онҷо ҳам ҳарифони гӯем нисбатан сабук барояшон нест, вале чӣ асроре ҳаст ки дар идомаи ҳамин рақобатҳо онҳо тадриҷан хело заиф мешаванд, ҳатто ба умқи ҷадвал мефароянд ва боз дар охир мавсими гузашта ҳам тақрибан ҳамин гуна ҳолат буд. ин мавсим ҳам акнун дида истодаем ки талош доранд баҳри гӯем баромадан аз ҳамон қисми поёни ҷадвали мусобиқа. дар мо ку зарбулмасъалаҳои хуб аст, мегӯянд фикри зимистонро бояд дар тобистон барвақттар охир барои наҷот додани худ бояд талош кунанд. мисли ки эсхата кард ҳамин корро. бале, ва ҳамчунин бо ин ман намефаҳмам, мумкин инҷо албатта ҳамон мушкилиҳои молиявии гуфтаи шумо таъсири аз ҳама асосӣ дошта бошанд, ба он хотире ки дар даста мураббӣ хуб кор мекунад. машқу тамринҳо ҳам то ҷое ки ман медонам хело хуб ҷараён мегиранд дар ин даста, аммо аз чӣ бошад ҳамин натиҷаҳо нест ва доимо таи ду мавсими охир дар бораи дуруст истифода накардан аз имкониятҳо вақте ҳарф мезанем, бояд охир ин мушкили ҳалли худро пайдо кунад. намешавад ки доимо ҳамин чиз дармади асосӣ бошад. ман як чиз дигарро инҷо мехоҳам ишора кунам. вақте ки Парвиз гуфтанд аслан намефаҳмам ки чаро чунин мешавад, дар оғоз хуб, дар охир бад. мисоли асосӣ ҳамин ҳолати дастаи Саравшан буда метавонад ки ҳама боварӣ доштанд ки ин даста қудрат дорад барои рафтан ба ҷоми конфедератсияи футболи осиё, аммо ҳоло мебинем ки сабабҳои асосӣ он ҳолатҳое ки буд бо футболбозон, бо мураббӣ ва моликони даста ҳамчунин, ин ҳама сабаби таъсири худро расонданд ва даста мебинем дар зинаи чаҳорум қарор дорад. Файзканд ва умуман дигар дастаҳо ҳам ҳамин гуна аст. мутаассифона футболи муосир таъсири бениҳоят калон мегирад аз ҷиҳати молиявӣ, аз лиҳози маблағ ва ин чиз бевосита таъсири худро мерасонад ба рӯҳияи футболбозон ҳам ва алал хусус дар ҷомеаи мо ин бисёр як мушкилии калон аст ва як проблемаи ба истлоҳ ҳар рӯз агар проблемаи рӯз бигӯем ин дуруст хоҳад буд. аз ҳамин лиҳоз фикр мекунам дастаҳо мавқеи худро зуд аз даст медиҳанд ва дастаи пойдор мемонад ки аз лиҳози молиявӣ хуб аст, бозингаронаш ба қавли сарашон ором аст ва андешаи зиёдӣ надоранд ба ҷуз аз машқу тамрин кардан ва пеш бурдани дастаашон. خب دوستان عزیز، همکار ما اینامدین احمدزاد پس از پایان همین رقابت با سرمربی دسته فایزکند و همچنین مربی دسته دوشنبه صحبتی انجام дод. بیاید گوش اندازیم و بعدا برنامه رو ادامه میدیم. В нижней части таблицы находились две команды, которые сегодня решала судьба их, кто будет участвовать на следующий год в чемпионате Таджикистана. На данный момент мизерные шансы остались, но нужно выиграть 3 игры. И еще как сыграют наши конкуренты Коктош и Файзканд. аммо яке аз бозиҳои шумо дар он се бозии баъдӣ бо тими Истиқлол хоҳад буд. шумо ҳамон шанси имконияти дастаи душанберо то куҷо мебинед? оё эҳтимол ҳаст ки даста боқӣ монад ё ин ки тамом аллакай нақшаҳои соли оянда барои лига якум аст? Нет, почему? Сейчас еще 3 тура осталось. Истиқлол тоже с этого не снимается, будем биться. Потому что Истиқлол хоть и ведущий клуб Таджикистана, будем биться. хуб, дар бозии бар муқобили Файзканд аслан шумо дар хати ҳуҷум қариб ки ягон фаъолие набуд дар қисми дуюм. дар нимаи аввал як имконият буд барои
Шахир Норов агар хато накунам 1-1 буда рӯзавон будам ва имконияти худро истифода накард, вале дар қисми дуюм асан плеймейкерон қариб ки коре намекардан ва барои ҳамагарон имконияте набуд. Сабаб, значит, у нас нападение вообще за сколько, 12 туров ни одного мяча не забило. Моменты есть, не реализовываем. Дальше я не знаю, как быть. И тут у нас еще, я в прошлом интервью говорил, что у нас нету игроков. Конкуренции нету в клубе. Если была бы конкуренция, может быть, поборолись. Тяжелая игра, в плане результата тяжелая игра. 90 минут команда доминировала, команда полностью владела инициативой. Да, мы пропускали контратаки, но когда играешь на счет, на то, чтобы на победу, ты всегда пропустишь контратаку. И было по игре, значит, невезение. Мы 3 раза попали в штангу, мяч просто фатально не шел в ворота. В концовке, получилось, что закончили матч удачно. И вся борьба впереди за выживание. Бале, хуб, хати ҳуҷуми дастаи Файзканд имрӯз имкониятҳои хеле зиёд дошт, гуное ки шумо гуфтед, аммо голро дифоъгар мезанад ва дар ҳоле ки 3-4 имконияте буд натавонистанд истифода карда. Умуман бозии хати ҳуҷумро, бозии Абдухалил Бороновро, Анвар Муродов ва баъдан эҳтимолан аз канор чӣ гуна баҳо дода метавонед? Оя дар давраҳои баъдӣ бо ин хати ҳуҷум интизор меравад ки муқобили дастаҳои пурқувваттаре ба монанди дастаҳои, агар хато накунам, Куктош ё ин ки дастаҳои дигар бозии хуб нишон диҳанд ва ба задани голҳо даст ёбанд? Не, я не считаю, что команда показала плохую игру. Команда играла хорошо, команда... Все то, что мы задумали, было исполнено. Единственный мяч сегодня просто не шел в ворота. Моментов было очень много, которые мы не забили, мы не использовали свои моменты. Это футбол, так бывает, не все бывает, что все мячи залетают в ворота. Но на Куктош, пускай это будет, останется на Куктош. истиқлол дар сафар бо ҳисоби 3-0 бар тими Эсхата пирӯзӣ ба даст овард. Петр Патев, Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров муваффақияти ин дастаро таъмин карданд. Ин аллакай дуюмин бозӣ дар як ҳафтаи охир барои Истиқлол бо дастаи Эсхата ба ҳисоб меравад. Чанд рӯз пештар мо рақобати ин дастаҳоро дар бозии аввали даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистон мутаваҷҷеҳ шудем ки як бозии бисёр драматикиро бо иштироки ин дастаҳо дар варзишгоҳи марказӣ тамошо кардем. Хуб, дар умум нисбат ба бозии гузаштае ки Парвиз онро шумо агар хато накунам шорӣ кардед, чаро ин дафъа Эсхата дар майдони худ 3 гол сар дод? Шояд қувваи ҷисмонӣ инҷо таъсираш расонид ё чизи дигар? Ва оё агар бо ҳамин натиҷа бозӣ кунанд, дар бозии ҷавобӣ ҳам онҳо наметавонанд шонси ҳатто барои роҳ ёфтан ба финали ҷоми Тоҷикистон дошта бошанд? дар бозие ки қаблан бо иштироки ин дастаҳо буду 4-3 дар душанбе ҷамъбаст шуд, онҷо бояд бигӯем ки нимаи аввал бо бартарии комили Истиқлол сипарӣ шуд. Дар қисми якум бале ҳамагӣ 2 имконият буд, якташро футболбозони дастаи меҳмон ба гол табдил доданд. Аммо баъд аз бозӣ зимни мусоҳиба Левченко воқеан иқрор шуд ки онҳо бо вуҷуди он ки бартарӣ доштанд, дар қисми дуюм каме хунукназарӣ карданд, яъне ҷиддӣ нагирифтанд ва аз ҳамин сабаб ба ҳариф имконият пайдо шуд то ҳисобро чунин кунанд. Аммо фикр дорам онҳо зуд сабақ гирифтанд аз ҳамон бозие ки буд ва ин маротиб бе ягон шонс барои дастаи Эсхата дар сафар онҳоро мағлуб карданд. Онҳо эҳсос карданд ки агар каме имконият дода шавад, хоҳиши баргашт ба бозиро Эсхата пайдо мекунад. Аз ин сабаб дар бозии навбатӣ мебинем Истиқлол бо вуҷуди он ки ҳайати Истиқлол ин шаб рӯз хело тағйир ёфтааст, 2 футболбози навбатии бисёр муҳими худро онҳо албатта аз даст доданд, вале бо вуҷуди ин ҳамин камбудиҳо, кам будани футболбозон дар курсии бозигарони эҳтиётӣ маълум аст ки иқтидори даста фарқкунанда аст, аз ин хотир онҳо боз ғалаба ба даст овард. Бале. Хуб, Истиқлол имсол нисбат ба солҳои гузашта бо ҳарифон ба осонӣ дастболо шуд ва барои унвони чемпионӣ як қадами дигар барои ин тим боқӣ мондааст. Хуб, мавсим барои Истиқлол воқеан ҳам осон буд дар Лигаи Олӣ? бубинед, вақте ки мо танҳо дар бораи Лигаи Олӣ гап мезанем, ҳатман Истиқлолро бояд сарфи назар кунем, чунки Истиқлол дар миёнаи мавсим бозиҳои худро баргузор накард ва дар Лигаи Чемпионҳо баромад кард ки то ҷои як ифтихори воло ҳам бахшид ба кулли мардуми тоҷик ва футболи тоҷикро ба қавле як чанд қадам пеш бурд. ва вақте ки баргаштанд бозингарони ин даста бозиҳои худро дар Лигаи Олӣ идома доданд, аллакай наздики 6 бозӣ гузашта буд, 6 давр гузашта буд ва дастаи Истиқлол маҷбур буд ки ин бозиро дар миёнаи дигар даврҳо баргузор намояд ва ин осон набуд барои як даста. ман хотирам ҳаст қариб ки пас аз ҳар бозии хонагӣ дастаи Истиқлол мусоҳиба анҷом медоданд бо сармураббии ин даста ва ишора ҳам мекард Виталий Левченко ки
барои мо аз лиҳози ҷисмонӣ бениҳоят мушкил аст вақте ки мо дар ҳар се рӯз як бозӣ баргузор мекунем ва баъзе аз бозиҳо дар сафаранд дар шимоли кишвар ва маҷбур мешаванд наздики 300-400 километр роҳро тай кунанд бозигарон баъдан бозӣ анҷом диҳанд. Ин як мавсими бисёр мушкил ва хотирмон буд барои тими Истиқлол ва вобаста ба бозӣ бо Исхата рости ман интизор будам ки акнун баъди рафтани Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров ки ин ҳам як шодии дигар барои футболи тоҷик аст, дастаи Истиқлол каме заифӣ нишон хоҳад дод бар муқобили Исхата. Бале, аммо чӣ хеле ки дидем Исхатаро ба осонӣ шикаст дод ва ин аллакай то ҷое маънои онро дорад ки дар бозии дуюми даври нимниҳоӣ ҳам Истиқлол бартарӣ дорад. خب بیایید متوجه میشیم با سخن‌های حمید کریمов و ویتالий Левченко. Пользуясь случаем, хочу поздравить команду «Истиқлол» с очередной победой. Вот. И по подсчетам у нас «Истиқлол» завоевал очередной этот чемпионский титул. Вот. Поздравляю команду «Истиқлол», его руководство с победой, с чемпионством. Ну, по игре что хочу сказать. Когда не используешь свои моменты, вот получается 2 стандарта. Вот. И во втором тайме, конечно, в середине никто не отменял, что нельзя нарушать игровую дисциплину. Когда вот игровая дисциплина нарушена, вот получается удаление, карточки и вот третий гол в наши ворота. Мы контролировали игру, вот, забили в первом тайме 2 мяча хороших. Вот, второй тайм попросил ребят играть попроще, потому что поле не очень хорошего качества, вот, тяжело на нем контролировать мяч. Вот, но ребята с задачей справились, забили 3-й мяч, успокоили игру и довели игру до логического конца, я имею в виду своей победой. Ну, соперник старался, вот, мы провели с ними до этого кубковую игру, то есть они очень хорошо ее провели, поэтому эту игру то же самое старался, но где-то у них не получилось вот, реализовать те моменты, которые они создали. ویتالий Левченко از ناقدر خوب بودن میدان خیلی انتقاد کرد و این باری اول نیست. در دیگر میدان هم ویتالий Левченко سرمربی استقلال همین گونه میگوید که میدان تاثیر میرساند. خوب در این فصل هم فکر میکنم در تاجیکستان نگاه داشتن سبزه میدان خیلی دشوار است. خب اینجا اصلا درباره ورزشگاه‌های اگر سنئی ما گپ زنیم پس مشکلی نیست چون علاقه بازیگرانی بعضی از دسته‌هایی که بازی‌های خانگیشان در ورزشگاه‌های سنئی می‌گذارد عادت کردند و خیلی راحت می‌توانند بازی کنند حتی تیم منتخبی ما. اما وقتی که ورزشگاه‌های طبیعی اینجا پیش نظر می‌آید یا اینکه سوال درباره ورزشگاه‌های طبیعی می‌شود پس شاید بعضی‌ها کوشش کنند که از این سوال بگریزند. شخصا خودی من راستی من در این باره حرف زدن نمیدونم چی بگویم. مشکلی بنیهایت بزرگ است. از آغاز برگزاری بازی‌های چمپیونات تاجیکستان تا به انجام و حتی نزدیک 20 موسم می‌شود که ورزشگاه‌ها اصلا سبزه ورزشگاه رو در نظر دارم یگان دیگرگونی نیست. این مشکلی بسیار بزرگ است برای فوتبال تاجیک که ما ادعا میکنیم که علاقه فوتبال تا جایی رسیده است که با دسته‌های بزرگ آسیایی میتوانیم مبارزه بریم. و البته در اینجا همون بنقشه‌گیری و راه‌اندازی خودی مسابقه هم مهم است. ببینید ما در منطقه فکر میکنم یکی از کشورهای هستیم که دیرتر از همه چمپیونات داخلی خود رو آغاز میکنیم و سالهای پیش ما الکی در ماه نوامبر رقابت‌ها رو جمع بست میکردیم. سال گذشته ماه اکتبر الکی جمع بست بود. بله. این سال با سبب اینکه 3 مرحله البته صورت گرفته است از بازی‌ها باز تا ابتدای دکامبر البته رقابت‌های ادامه می‌یابد. ولی ما این چیز رو باید به اعتبار بگیریم که اقلیم کشور ما در شرایط طبیعی چون اکثر ورزشگاه‌ها هستند امکان نمی‌دهد که آنها را درست نگاه بکنیم. ولی همزمان با این تکنولوژی گویم درست نگاه می‌کردن رو هم نداریم و متاسفانه این مشکلی نه تنها در گویم ناحیه‌ها یا شهرهایی که گویم نسبتاً دوردست هستند بلکه در مرکزهای ولایت‌ها همین گونه مشکلی است. مثال اسخاتا نماینده بله شهر خوجند است و این دومین شهر بزرگترین در کشور ما بعد از دوشنبه. یا اینکه در کلوب البته همین گونه مشکلی در خاتلون همین گونه مشکلی و فکر دارم اطراف همین چیز هم باید درست کار کرده شود. ما حداقل هم برنامه‌ریزی مسابقه رو باید درست و راهمانی بود در نظر داشته کنیم و هم خود مسئولین باید چمنزوری ورزشگاه رو درست نگاه بکنند. بله یکی از سبب‌ها من فکر می‌کنم نرسیدن متخصصان همین همین ساحه است. و یک چیز دیگر هم اینجا باید باشد که قبل از زمین یعنی که به 3 مرحله آورده رساندن چمپیونات مملکت باید این همه رو به نظر می‌گرفتند و بعداً این کارو می‌کردند. چون در
дар зимистон куҷо аллакай дар фасли тирамо дигар сабзаён ки чаманзори боқӣ намемонад барои варзишгоҳҳои мо ҳоло ки наздики зимистон аст ва мо бозӣ карда истодем наздики моҳи декабр аст. бале яке аз сабабҳояш ман фикр мекунам ҳамин дар танаффус будани дастаҳо ва мавқуф гузоштани бозиҳо ҳам буд, масалан бо сабаби иштироки тими ҷавонон ва ҳамчунин дастаи миллӣ ва боз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷоми конфедератсияи футболи лигаи қаҳрамонҳо ман фикр мекунам ин чизҳо ҳам яъне таъсир расонида. бубинед он ҷо як чизи дигари муҳим ҳамин буд ки аксари футболбозон аз ҳайати як ё ду бошгоҳ даъват шуда буданд ба ҳайати мунтахаби олимпӣ ва вақте ки мехостанд бозиҳои ин бошгоҳҳоро ба роҳ монанд табиист ки онҳо аз нигоҳи кам будани футболбозони худ мушкилӣ пайдо мекунанд, нахостанд ки ҳамин чиз сурат гирад ва фикр дорам ҳамин ҳолатам бояд дуруст бозбинӣ карда шавад ва ҳамон рӯзҳо ё даво мисол фифа тақсимбандии дуруст кардааст. Барои мисол ҳар моҳ давоми тақрибан 10-12 рӯз имконият дода мешавад рӯзҳои фифа ва мо бояд ҳамон рӯзҳои фифаро дуруст ба эътибор гирифта тақсимбандӣ кунем. бале ташаккури зиёд ва бисёр як масъалаи муҳим ҳам аст, масъалаи нигоҳ доштани майдонҳо ва дар сатҳи баланд омода кардани онҳо ба бозиҳои чемпионати Тоҷикистон. Хуб, охирин рақобат дар даври 23-ми чемпионати мамлакат дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. Клуби марказии варзиш Артиш дар майдони худ Кӯктошро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод, вале як бозии бисёр ҳам пуршидаро нишон доданд шогирдони Амин Субҳонӣ. Шояд ин ба хотири он ҳам бошад ки ҳариф онҳоро хуб омӯхтааст, зеро қабл аз ин клуби марказии варзиш Артиш дар рақобат бо Истиқлол ба осонӣ шикаст хӯрд, яъне он қадар арзанда ҳам бозӣ карда натавонист. Хуб, дар ин бозӣ мо медонем ки клуби марказии варзиш Артиш бо аутсайдер бозӣ кард, тими Кӯктош ва 3 холи муҳимро ба даст оварданд. Хуб, ин даста ба пирӯзиҳои хонагии худ идома дода истодааст. Агар хато накунам аз моҳи июн даста то ҳол дар ин майдон ба шикаст мувоҷиҳ нашудааст. Ин ҳамон силсила муваффақиятҳои дастаи мазкур аст, вале то кадом андоза онҳо беҳтар ҳастанд барои гирифтани зинаи сеюм ва чаро клуби марказии варзиш Артиш дар ҳар мавсим, дар охирҳои мавсим як таҳаввулот мекунад ва меояду зинаи сеюмро ишғол мекунад? Ба назари шумо сири муваффақияти онҳо? дар тӯли мавсимҳои охир ман бештар ин чизро ба кори мураббиёни даста рабт медиҳам. ман борҳо бо мураббии собиқи ин тим Сергей Житский ҳамусоҳибаҳо анҷом дода будам ва аз ҳамон худи суханронии ин мураббӣ маълум буд ки ӯ албатта хело чизҳои навро ба даста ворид кардааст. ҳатто тамринҳои бисёр гӯем сахту сангине мегузаронд бо футболбозон, қувваи ҷисмонии онҳоро хело хуб барқарор мекард. аз нигоҳи ҷисмонӣ ин даста яке аз беҳтарин тимҳо аст ва ҳамин омилҳо дар маҷмӯъ ҳамаш боис бар он шуданд ва дар бораи Амин Субҳониам аз нигоҳи тактикӣ бисёриҳо баҳои мусбит дода истоданд ки чӣ гуна дар рафти бозӣ чанд бор тактикаи ҷойгирчаи футболбозонро дигар мекунад. яъне навгониҳои ворид мекардани мураббиён яке аз омилҳои асосии муваффақияти даст аст. вале қатъи назар аз ин ба ҳайат ҳам агар назар андозем, ҳайати клуби марказии варзиши Артиш чандон гӯем бад нест. ин ҳайати воқеан ҳам хуб. инҷо футболбозони собиқи мунтахаби кишвар ҳастанд, баъзе аз футболбозони дигар ки довталаб барои бозӣ кардан дар тими миллии кишвар мебошанд. хулас ҳамон як тавозуни умумиро фикр дорам ин даста пайдо кардааст. خب به نظر شما اینومدین در مفصل امسال که بالاتر هم اشاره کردید کلوب مرکزی ورزش ارتش ارزنده هست برای گرفتن زینه سیوم. اگر مثلا لحظه‌ای که قبلا در مرحله اولی چمپیونات بود این دسته در تخانه جدول قرار داشت. خب همین گونه حالت میبود شما چی فکر میکردید در مورد این دسته؟ راستی چی خیلی بگم وقتی که دسته در قسمت پایانی جدول بود و با علیور اشورمحمدov حالتی بسیار مشکل پیش اومده بود در تیم مذکور سرمربی وضع کرده شد و امین صبحانی اومد. دیدیم که در یک مدت با اون بازیگرانی که بود در دسته علیور اشورمحمدov آورده بود، البته اونها رو جمع آورده بود، توانست که وضعیت رو دیگر نماید و این یک قسمت بسیار مهمی کاری هم فوتبالبازان و هم مربی بود که دسته رو به مرحله دیگر آوردند. البته این گونه بودنش تا جای غیر امکان است که دسته از آغاز تا به آخر در یک مرحله بماند، در یک موقع بماند. خب کلوب مرکزی ورزش ارتش در زینه پایانی بود، با زینه‌های بالایی اومد، اما فایسکان در زینه بالایی بود و حالا برای باقی ماندن پافشاری کرده شده است و مبارزه برده شده است.
албатта инҷо ман гумон мекунам ки даста арзандаи боқӣ мондан дар ҳамин зина ҳаст ва таони инро ҳам дорад, чун бозии охир бо Коктош инро нишон дод. خب بیاید متوجه میشیم که سرمربی دسته امین سوپانی چی گفت در پایان رقابت و فکر میکنم او هم از بازی دستاوردش اظهار قناعتمندی کرد. خب قبل از هر چیزی خسته نباشی به هر دو تا تیم میگم. تیم کوکتاش هم امروز زحمت کشید، بازی کرد چون شرایطش تو جدول حساس بود. تبریکم به تیم خودمون. به هر حال بعد از این بازی قبلی که انجام دادیم امروز خوب بود، برگشتیم. بازی خوبی بود، بازی سریع بود و بیشتر پاسای بلند داشت، بازی مستقیم. به هر حال این بازی این تاکتیک ها رو میطلبید که ما روی این برنامه هفته به هفته انجام میدیم، تمرین میکنیم و خدا رو شکر نتیجه گرفتیم از این کار. میتونستیم گل های بیشتری هم بزنیم که متاسفانه از دست دادیم. خب با شرح و توضیح 5 بازی موفق مانده دور 23 رو به انجام میرسونیم و میگذاریم با بخش بهترین های برنامه 90 دقیقه. حیات رمزی بهترین بازیگر و بهترین مربی دور بیاید متوجه میشیم با 11 فوتبالباز بهترین دور 23 چمپیونات مملکت که ها با این روی خط شامل شدند. خب شاروخ قرقیزبویف که در بازی سفری به دروازه‌اش گل سر نداد در خط دروازه قرار گرفت. از روی فرضیه برنامه ما در خط دفاع 4 نفر قرار گرفتند. اینها جانبک شریپов از کلوب مرکزی ورزش ارتش، زهیر جورابویف از استقلال، دروبجان ارگاشев از فایسکند و علیشیر баротов از تیم خوجاند. در مرکز میدان هم 4 نفر، اینها ادریس امینو از کلوب مرکزی ورزش ارتش، سنجر баротов از استراوشان، اسلام زویرов از استقلال و همچنین قربانوف از باشگاه فوتبال فایسکند. البته این بازیگری که در همون رقابت بهترین بازیگر شد جسور قربانوف و در خط حمله باشد 2 نفر، اینها ایلهام баротов از باشگاه فوتبال استراوشان و ارتیوم سردیوک از دسته خوجان. بهترین مربی دور 23 این ویتالی لیفچنکو سرمربی دسته استقلال شد. خب اندیشه شما کوتاه راجع به حیات رمزی دور که انتخاب شدند، با اندیشه شما باز کی‌ها میتوانستند بهترین انتخاب شوند در این دور از روی فرضیه برنامه ما؟ واقعا من فکر میکنم اونهایی که در حیات رمزی دور 23 شامل شد از جانب برنامه 90 دقیقه همه ارزنده بودند و اصلا اگر نفر دیگری ارزنده می بود پس باید که در حیات احتیاطی حیات رمزی قرار میگرفت. بله البته من میدونم که با مشورت با کارشناسان حیات رمزی انتخاب کرده میشد، از این خاطر با فکرهای نومیدین البته راضی هستم. بله خب تشکر زیاد و اکنون میگذاریم با بهترین بازیگر دور. البته سری انتخاب بهترین بازیگر هم مشکلی ها کشیدیم چون که در این دور البته قریب بازیگرانی بودند که در یک سطح بازی کردند، ولی انتخاب هیئت ایجادی برنامه 90 دقیقه سری نیمو فیصدگری کلوب مرکزی ورزش ارتش ادریس امینو افتاد که در این رقابت بسیار خوب و ارزنده هنرنمایی کرد و یکی از بازی‌های بهترینش رو هم من فکر می‌کنم در حیات این دسته انجام داد. این اولین مرتبه می شود که نیمو فیصدگری دسته ارتش بهترین بازیگر دور از جانب فرضیه شبکه ورزش انتخاب می شود. خب در روی خط نشانزن‌ها بیننده عزیز و ارجمند حالا اگر متوجه شویم یک باره رقابت‌ها اوج می‌گیرند. منوچهر جلیلوف از استقلال، رستم سایروف از استقلال، دلشاد بازاروف از خوجان، ایلهام баротов از استراوشان 11 گلی زدند و ارتیوم سردیوک 10 گل دارد. خب دور آینده معلوم میکند که این بازیگران چگونه فعال میشوند. یک دوری بود که آنها عموما گل نزدند و قریب چند دور ادامه کرد، ولی یک بار در این دور برابر همگی گل زدند. هم جلیلوف، هم سایروف، هم баротов و سردیوک با استثنای دلشاد بازاروف. خب به نظر شما کدومی از آنها شانس دارند در موسم مثلا که بهترین 16 شوند؟ با فکر من مبارزه بین فوتبالبازان استقلال و خوجان صورت میگیرد. باز فراموش باید نکنیم که ما از همین دو دسته یک بازی کمتر دارم و این بازی بین خودی آنها است که مفهوم گذاشته شده است. از این خاطر فکر دارم شانس فوتبالبازان همین دو باشگاه زیادتر است. ممکن یکی از بازیگرانی که در همین 5 گانه هستند از باشگاه مذکور، یعنی دلشاد بازاروف و ارتیوم سردیوک از خوجان و جلیلوف و رستم سایروف از استقلال. خب اینجا اگر سری بازیگران دسته استقلال کمی سودا گذاریم پس منوچهر جلیلوف اگرچه برایش امکانیت کمتر است اما او میتواند حالتها رو خوب به گل انجام دهد، ولی در بازی‌های اخیری دسته استقلال برای رستم سایروف حالتهای خیلی زیادی گلزنی است، اما این بازیگر نمیدونم از چی باشد که در خط هجوم تا یک اندازه در بازیش علاقه ضعیفی دیده می شود و این میتواند او رو همچون
аз ҷоизаи ҳамчун ҷавонтарин нишонзани беҳтарин яъне ки маҳрум намояд дар лигаи олии мамлакат. аз тарафи дигар бояд фаромӯш накунем ки Илҳом Баротов ангезаи иловагӣ дорад барои ба даст овардани ин ҷоиза ва аз дастае ки қариб аслан муддатҳо бозингараш беҳтарин бозингари мавсим набуд, Илҳом Баротов мавсими гузашта ин ҷоизаро ба даст овард. Бале, се ҷоиза ба даст овард ва ин мавсим ҳам ман фикр мекунам ки кам нахоҳад омад ва то охир мубориза хоҳад буд барои ҳадди ақал ба даст овардани ин ҷоиза, ҳарчанд дастааш ба ҳадафҳои худ нарасад. Агар хуб, бинандаи азиз, агар ба ҷадвали мусобиқа мутаваҷҷеҳ шавем, айни замон барои истиқлол шояд 1 ва 3 холи дигар лозим бошад то расидан ба унвони чемпионӣ чанд давр қабл аз анҷоми мавсими имсола. хуҷанд болотар ишора кардем ки аллакай нобаста аз натиҷаҳои оянда метавонад дар ҳамин мавқеъ қарор бигирад. хуб, клуби марказии варзиш Артиш Истаравшан муборизаи пуршиддат бурда истоданд. хатлон ҳам наздик буд, вале дар даври гузашта шогирдони асли ҳамибурев ва бохт рӯбаро шуданд. ҳоло ҳам шонс ҳаст барои ин даста, вале нисбат ба даври пешина хеле ҳам камтар шуд. хуб, инҷо боз дар мавриди мавқеи Файзканду Коктошу Душанбе гуфта мегузарем ки ҳамин ҳоло ман фикр мекунам баъд аз бохте ки Душанбе дошт аз Файзканд, миёни Файзканду Коктош рақобат хеле пуршиддат мешавад, чунки ҳар ду даста имтиёзи якхела доранд ва ҳатто дар мавриди эсхата ҳам мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем, зеро даста бо тафовути 4 имтиёз пешсафар аз ду даста эҳтимол аст ки ба зинаи поёнӣ фарояд. бале ва эсхата ҳамон чизе ки болотар дар мавриди Файзкан гуфтем, ҳатто бештару зиёдтар бо ин даста иттифоқ афтод, барои он ки онҳо дар марҳилаи якуми чемпионат фикр дорам аз ҳамин 27 имтиёз аксарияташро дар марҳилаи якуми чемпионат ба даст оварданд. баъд аз он пурра таваққуф шуд рафтани ҳамлагари асосӣ аз ин даста ва мебинем ки як услуби муайяни бозие ки онҳо қаблан доштанд, ин чиз дигар дар бошгоҳи мазкур дида намешавад ва онҳо ҳамин дар ҷои исти худ ҳам хеле боқӣ монданд. хуб, дар бораи дастаи Равшани Кулоб ҳам бояд фаромӯш накунем ва ҳарф занем ки рости ҳарчанд дастаи мазкур соли гузашта дар лига якум бисёр сару садои баланд аз худ баровард ва дар ҷоми кишвар то ба финал рафт ва ба ҷоми конфедератсия рох хат гирифт, аммо дар лигаи олӣ ман интизор надоштам ки ҳатто ин даста битавонад дар зинаи панҷум қарор бигирад, чӣ ки яке аз дастаҳои аутсайдер ба ҳисоб мерафт аз нигоҳи шахсан ман, вале ин даста тавонист дар ниҳоят ҳамчун дастаҳое ки мавсими гузашта ба лигаи олӣ омада буданду боқӣ монданд ба монанди дастаи Душанбе, ин даста ҳам дар лигаи олӣ боқӣ бимонад бо мушкилие ки дар миёнаи мавсим омад, сармураббӣ Ғайраталӣ Мираҳмадов рафт ва баъзе ҳолатҳои дигаре ки буд бо дастаи Равшан ва ин як кори бисёр бузург буд барои дастаи Равшан ман фикр мекунам. бале, вале коршиносон ва соҳибназарони футбол ҳам бар он андеша ҳастанд ки ҳамин ҳайате ки ҳоло Равшан дорад ва метавонист боз натиҷаҳои хубтару беҳтар ба даст оварда. хуб, бозиҳои даври 25-уми чемпионати мамлакат рӯзҳои 19, 20 ва 21 ноябр баргузор мешаванд. Файзканд бо Коктош рақобат мекунад. ин ҳам яке аз бозиҳои марказии давр ҳаст. эсхата дар майдони худ Истаравшанро қабул хоҳад кард. клуби марказии варзиш Артиш бо Хатлон дидор мекунад. хуҷанд бо Равшан ва Душанбе бо Истиқлол. албатта бо даст додани имконият шабакаҳои варзиш ва футбол баъзе аз ин бозиҳоро манзури бинандаҳо мекунад. фикр мекунам бозиҳои воқеан ҳам ҷолибу диданӣ дар поёни мавсими имсола мо шуморо интизор аст ва умедвор мешавем ки кадом дастаҳо дар ин даври мусобиқа бурд мекунанд. аз Иномиддин Аҳмадзод ва Парвизи Маҳмадиёни барои ширкатшон дар барномаи 90 дақиқаи сори сипос мекунем ва рӯзҳои наздик дӯстони арҷманд боз атрофи бозиҳои даври 25-ум ҳам ҳарф хоҳем зад, чунки дар ин миён чанд гӯем ки муддат танаффус аст, зеро тими миллии мо ҳам дар доираи як бозии дӯстона узуми Қазоқистон мешавад ва ёдовар мешавем ки пагоҳ барномаи 90 дақиқа мустақиман идома хоҳад кард бо сармураббии тими иҷрокунандаи вазифаи сармураббии тими миллии кишвар Мубин Эргашев. бори дигар ташаккур барои ширкаташон дар барнома. дӯстони арҷманд, то барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед.